26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи шаҳбури ноҳияи Данғара корхонаи истеҳсоли равғанро ифтитоҳ намуданд. иншооти истеҳсолӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ бунёд карда шудааст. технологияи воридшуда иқтидор дорад, ки дар як шабонарӯз то 7 тонна ашёи хомро кор кард ва аз он равған истеҳсол намояд. дар деҳоти ҷамоати Исмат Шариф корхонаи коркарди равғанро мавриди истифода қарор додем. корхона дорои таҷҳизотҳои хориҷӣ буда дорои 18 ҷойи корӣ мебошад. дар корхона аз се намуди маҳсулот чигит, офтобпарас ва рапс маҳсулот истеҳсол карда мешавад. мо кӯшиш мекунем, ки маҳсулоти истеҳсол кардаи мо сифаташ баланд дар бозорҳои кишвар талабгори худро дошта бошанд. хатҳои технологӣ аз хориҷ ворид карда шудааст. корхона имкон дорад, ки чигитро, пундонаро гирифта онро тоза мекунад, меҷафад, равғанашро гирифта тоза карда, пазонда ба маҳсулоти зарурӣ табдил дода ба бозор пешниҳод менамояд. мақсад аз он иборат аст, ки самтҳои фаъолиятро васеъ намоем, ҷойҳои кориро зиёд кунем. бисёр хурсанд ҳастем, ки дар ин деҳа михел корхона кушода шуд. мо занҳои хонашин ба ҷои кор таъмин шудем. мо бисёр миннатдор ҳастем. корхонаи саноатӣ аз бинои истеҳсолӣ, маъмурӣ, ҳуҷраҳои корӣ, ошхона ва маҷлисгоҳ иборат буда дар он 18 ҷойи нави корӣ таъсис дода шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи иншооти навро барои коркарди ашёи хоми маҳаллӣ то сатҳи маҳсулоти ниҳоӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот, фарогирии шаҳрвандон ба ҷойи кор ва беҳшавии зиндагии мардум муҳим арзёбӣ карданд. деҳаи мо обод шудааст, корхонаҳо кушодаанд, мо ба ҷои кор таъмин шудем. аз се намуд маҳсулот мо метавонем равған истеҳсол намоем. умуман дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара бо ҷалби сармояи хориҷию дохилӣ 25 иншооти нави истеҳсолӣ бунёду ва истифода дода шудааст. با شرافت استقلال در تمام گوشه کنار تاجیکستان عزیزمون پیشروی به نظر می رسد. ما در دولت آزاد به وای رسیده ایم. در شرایط معاصر تعلیم و تربیت می گیریم. آرزو می نماییم و آن را خوشبختانه عملی می گردانیم. ما نسل نورد از استقلال دولتی و وحدت ملی شکرگزاری نموده با باهای خوب و اعلی تحصیل کرده و به دولت خود صادقانه خدمت می نماییم. All of this is a result of your day and night hard work, dear grandfather. We, the younger generation, are deeply grateful for state independence and national unity. We promise to utilize the provided conditions and opportunities to study with good and excellent grades and to serve faithfully for the benefit of our state and nation. дар ҳамин рӯз дастовардҳои сокинони деҳоти ба номи Исмат Шарифи ноҳияи Данғара аз ҷумла таомҳои миллӣ, маҳсулоти гуногуни нонӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои истеҳсолии меҳнаткашон муаррифӣ гардид. 26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ корхонаи истеҳсоли равғани зағири ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Гринголдро дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара ба истифода доданд. иқтидори корхона дар як сол истеҳсоли 100 тонна равғанро ташкил намуда 10 ҷойи навикорӣ таъсис ёфт. ба инобат гирифтани таҷрибаи ғании гузаштагон дар самти коркарди зағир ва бо ҳамин назардошт ба роҳ мондани фаъолияти корхона дар асоси технологияи маҳаллӣ имкон фароҳам шуд, ки ду намуди равғани зағир барои бозорҳои дохил ва хориҷи кишвар пешниҳод гардад. соли 2015 мо ҳамин корхонаи истеҳсолия ташкил кардем ва дар ҳамин минтақаи озоди иқтисодӣ кору фаъолияти худро чанд сол боз пеш мебарем. соли 2026 тасмим гирифтем, ки истеҳсоли равғани зағирро низ дар назди ҳамин корхона бар роҳ монем ва кӯшиш кардем, ки маҳсулотҳои
атаниро зиёдтар истифода барем ва таҷҳизотҳои мо ҳозир 10 ҷувоз маҳаллӣ мебошад. Устуҳои худамон сохтагианд ва коркарди истеҳсоли равғани зағир хуб ба роҳ монда шудааст. Маҳсулотҳои истеҳсол мешудаи мо ҳам барои бозорҳои даруна ва ҳам бозори беруна мебошад ва дорои сертификатҳо низ ҳастанд. данғара ки ноҳияи аграрӣ ҳасту бо заминҳои васеъ ҷиҳати истеҳсоли зағир имконияти зиёд дорад, таъсиси иншооти истеҳсолӣ барои мутобиқ ба талабот то сатҳи ниҳоӣ коркард намудани дастранҷи кишоварзон, тавлиди маҳсулоти ғизоӣ ва фарогирии сокинони маҳаллӣ ба ҷои кор мусоидат мекунад. дар сурати зарурат зағир барои коркард ва истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ аз хориҷи кишвар дастрас карда мешавад. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъсиси корхонаи нави коркарди зағир дар минтақаи озоди иқтисодии данғара, насби технологияи маҳаллӣ ва дар ҳамин замина рушди фаъолияти соҳибкориро ҷиҳати васеъшавии имкониятҳо барои қонеъ гардонидани талаботи бозори истеъмолӣ, аз худкунии мавзеъҳои нав барои кишти зағиру зиёдшавии тавлиди ин намуди ашёи хоми маҳаллӣ, фарогирии шаҳрвандон ба ҷои кор ва беҳшавии зиндагии мардуми кишвар муҳим арзёбӣ карданд. айдеҳаи меҳрвар ҳастем, кор мекунем, маҳош мухай созем, мо зборҳои санъати хонашӣ мудем. Раҳмат ки ҳамин корхонаро сохтиянд, кор мекунем. 26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи истеҳсоли бомпӯши ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати бомпӯшҳои данғараро ба таври фосилавӣ ба истифода доданд. корхона бо ҷалби сармояи хориҷӣ бунёд гардида, иқтидори истеҳсолии он 5 миллион шифр дар як солро ташкил медиҳад. ҳудуди ҷойгиршавии корхонаи саноатӣ 1 гектар буда, дар он 15 нафар бо ҷои кор таъмин шудаанд. омӯзиши таҷрибаи пешқадами истеҳсолӣ, ба инобат гирифтани талаботи бозор ва вориду насб кардани технологияи муосир имкон додааст, ки дар ин корхонаи минтақаи озоди иқтисодии данғара масолиҳи сохтмонӣ босифат истеҳсол карда шавад. афзоиши ҷалби сармояи хориҷӣ, зиёдшавии теъдоди иншооти истеҳсолию номбӯи маҳсулоти тавлидшаванда, далели фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ ва татбиқи имтиёзҳои андозию гумрукӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буда, ба рушди дучанди минбаъдаи соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат мекунад. соли 2023 сохтмони корхонаро мо оғоз кардем. Дар як рӯз қариб 5000 дона шифер истеҳсол мекунем. дар маҷмӯъ 30 нафар дар басти якуму дуюм кор мекунанд. имкониятҳо дар минтақаи озоди иқтисодии данғара зиёд аст ва кӯшиш мекунем бо истифода аз он фаъолиятро густариш диҳем. бунёди бинои нав ва васеъкунии имкониятҳои истеҳсолиро нақша дорем. боз дигар соҳибкорон аз рафиқони мо ҳастанд ва мехоҳанд дар Тоҷикистон сармоягузорӣ кунанд. пешниҳоди аввалин шиферҳои корхонаи саноати бомпӯшҳои данғара ба таври таҷрибавӣ нишон дод, ки масолиҳи сохтмони он босифат буда, бо сабаби рақобатпазирӣ талабот ба он бештар гардидааст. аз ноҳияи данғара шифроро ба шаҳри Бухтар бурда истодаем. боз ба ноҳияҳои Темурмалик, Кулоб, Фархор, Восе ҳам мебарем. зиёдшавии ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ ба минтақаи озоди иқтисодии данғара имкон фароҳам овардааст, ки теъдоди иншооти истеҳсолӣ дучанд, нақши бахши хусусӣ дар рушди иқтисодиёт бештар ва истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот афзоиш ёбад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати бомпӯшҳои данғара таваҷҷӯҳи намояндагони бахши хусусӣ ва масъулини марбутаи сохторҳои дахлдорро ба истифодаи муфид аз афзалиятҳои технологӣ, истеҳсоли маҳсулоти босифат, беҳтар намудани шароити иҷтимоии кормандон ва рушди иқтисодиёти миллӣ ҷалб намуданд. 26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи озоди иқтисодии данғара корхонаи истеҳсоли хишт ва пеноблоки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сангборсаноатро фосилавӣ ба истифода доданд. иқтидори умумии корхона дар як сол истеҳсоли 10 миллион хишт буда, дар он 20 нафар ба кори доимӣ таъмин шудаанд. технологияи корхона барои истеҳсоли 5 номгӯи маҳсулоти босифат нигаронида шуда, дар шароити вусъати созандагиҳо барои дастрасӣ бо маҳсулоти босифат мусоидат мекунад. ҷавонон дар баробари таъмин ба ҷои кор ҳамзамон барои омӯзиши касб аз ин имкони мусоид баҳравар мешаванд.
در نزدیکی دهه ما کارخانه نو بنیاد شد. ما از آن خرسند هستیم که به جای کار دائمی تامین هستیم و می‌خواهیم که محصولات با صفت برآوریم. ҳоло дар доираи иҷрои супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади амалиягардонии ҳадафҳои стратегӣ ҷалби сармояи мустақим, воридкунии технологияи нав ва таъсиси корхонаҳои муосири истеҳсолӣ дар саросари кишвар ҷараён дорад. ман аз ҷумҳурии мардумии чин ҳастам. бисёр шодам ки дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара сармоягузорӣ кардем. дар як рӯз аз 40 то 50 ҳазор дона хишт истеҳсол мекунем. сифати маҳсулоти мо ба стандарту талабот ҷавобгӯ ҳаст. агар фаъолияти мо хуб ҷараён ёбад, оянда васеъкунии самти фаъолиятро нақша дорем. танҳо санаи 26 август дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара 3 корхонаи нав мавриди истифода қарор гирифт ва ҳоло бунёди 3 корхонаи дигар ҷараён дорад. айни ҳол дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара 3 корхонаи саноатӣ ба истифода дода шуд ва зиёда аз 50 ҷойи нави корӣ ташкил карда шуд. истеҳсоли 3 намуди маҳсулоти саноатӣ бори аввал ба роҳ монда шуд ва ҳоло сохтмони 3 корхонаи дигар дар минтақаи озоди иқтисодӣ идома дорад. дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара ҳоло 41 субъект ба қайд гирифта шудааст ки 15 тои он ба фаъолияти истеҳсолӣ ва 5 тои дигар ба хизматрасонӣ машғуланд. боқӣ монда бошад дар марҳилаи ҳуҷҷатгузорӣ, лоиҳакашӣ ва сохтмон қарор доранд. дар 7 моҳи соли 2026 ба минтақаи озоди иқтисодии Данғара 90 миллион сомони сармоя ҷалб гардида 140 ҷойи навикорӣ таъсис дода шудааст. таъсиси иншооти нави истеҳсолӣ ва зиёдшавии тавлиди маҳсулоти саноатӣ далели дастгирию таваҷҷуҳи пайвастаи ҳукумати кишвар нисбат ба фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ, татбиқи имтиёзҳо ва васеъшавии имкониятҳо барои пешрафти минбаъда арзёбӣ мегардад.